Гуркове, ки дар қабристон хобаш бурда буд. Ва бинед, ки бо ин гурков чӣ хел мӯъҷиза содир шуд. Ва ин мӯъҷиза бар ҳамаи шахсоне, ки бенамоз ҳастанд, хеле муҳим аст. Ассалому алайкум, тамошобинони азиз ва ҳаводорони шабакаи Корвони Умр. Дӯстон, пеш аз хулоса баровардан то охир хуб гӯш кунед, баъдан фикрҳои худро ҳатман нависед. Шахсе дар тӯли солҳои дароз қабр меканд ва гурковӣ мекард. Дар ҷараёни қабр канданаш қабри одами бонамозро ҳам канд ва бенамозро ҳам канд, зану мардро ва ҳамчунин аз хурд то бузургро ҳам меканд. Ҳолатҳое буд, ки аз қабр устухонҳоро ба дигар қабр мегузаронд ва ҳар гуна инсонҳоро медид. Худ ба худ мегуфт: «Намозхонро ҳам дафн кардам, бенамозро ҳам дидам, аммо ягон мӯъҷиза намебинам дар намозхонҳо ҳам ва дар бенамозҳо ҳам». Барои аз одамон шарм кардан ҳар вақт ба намози ҷумъа мебаромад. Худаш як марди фосиқ ва бенамоз буд. Рӯзе ба худ мегуфт: «Шояд одамон манро гӯяд, ки қабр меканад ва ҳар гуна мӯъҷизаҳоро мебинад, мегуфтанд, аммо ман то ҳол ягон мӯъҷиза надидаам. Чӣ қадар шахсони намозхонро дафн кардам, бенамозро ҳам дафн кардам, ҳамаш ба як устухону хок олуда шуда рафта истодаанд. Ҳамин тавр ҳеҷ гуна хубиро ҳам, бадиро ҳам надидам», гуфта, аз фикри зиёд чашмаш ба хоб рафт ва ҳамон лаҳза хоб дид. Дар хобаш одамоне, ки дар як ҷо ҳама ҷамъ шуда истода буданд ва ин гурковро фарёд карда истодаанд: «Эй марди фалонӣ гурков, ба ин тараф биё», мегуфтанд. Ин мард ҳам рафтааст. Нафаре аз онҳо гуфтааст: «Манро шинохтӣ?» Гурков бошад: «Не, нашинохтам». Аз байни одамон баъзеҳояш шинос буданд ва баъзеи онҳо ношинос. Онҳо гуфтанд: «Ҳамаи мо туро мешиносем, ту қабри моро кандаӣ, бенамоз, фосиқ ҳастӣ ту. Акнун бигӯ, моро шинохтӣ?» гуфта, аз ин мард мепурсиданд. «Дар ҳамин ҷо ист, ҳозир туро фарёд мекунанд», гуфта, баъдан ин гурковро фарёд кард: «Эй фалони гурков, ба ин тараф биё», гуфтааст. Дар ҳамин лаҳза ду шахсе омадаасту ин гурковро кашолакунон бурдааст. Бо як дарду азоб гурковро кашола мекарданд. Дар ҳамин вақт, мегӯяд, ин гурков шахсонеро, ки дар қабр гузошта буд, ҳамаш мегуфтанд, ки «Инро сахттар кашед, сахттар азоб диҳед, ин фосиқ аст, бенамоз аст, ба ин мо ҳам шоҳид ҳастем», гуфта дод мезаданд. Дар байни инҳо як зан истода буд ва ин зан ба ин марди гурков нигоҳ карда: «Манро шинохтӣ?» гуфтааст. Гурков бошад гуфтааст: «Бале, шуморо шинохтам». Ин зан мегӯяд: «Пас бигӯ, ман кӣ ҳастам?» Гурков ҷавоб дод: «Шумо модари ман ҳастед, шуморо мешиносам». Гӯяд, ин зан дар ҷавоби Гурков гуфтааст, ки «Хуб, манро ки шинохтӣ, писарам», гуфта, як шапалоқ задааст барояш ва гуфтааст, ки «Ту кай намозхон мешавӣ? Ту ҳамин шахсонеро, ки дар қабр мондӣ, ҳар рӯз инҳо ба ман мегӯянд: писари бенамозу фосиқи ту бар мо қабр канд ва моро дар қабр ҷо кард ва имрӯз бошад, мо азоби ин корашро чашида истодаем». Ҳамин вақт Гурков зуд аз хобаш бедор шуда, «Астағфируллоҳ, астағфируллоҳ», гуфта ба худ омадааст ва гуфтааст: «Мӯъҷиза ҳамин аст. Ман аз имрӯз намозро шурӯъ мекунам. Агар намоз нахонам, шояд азоби ман баъд аз мурдан аз ин дида бадтар хоҳад шуд», гуфта менависад муаллиф. Дӯстони азиз, қисса ҳарчанд ки қиссаи бофта ҳам бошад, вале фаромӯш накунед, ки ҳар як қисса ба худ як маънои хос дорад. Ин дунё ба он дунё мо чӣ мебарем? Танҳо як намоз, рӯза, закот, хайру эҳсон ва хубӣ. Пас инҳоро фаромӯш накунеду баъдан охирати худро обод кунед, чӣ гунае ки ин дунёи худро обод карда истодаем. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ.